دوستان عزیز، ҳавлии фурӯшӣ аниқтараш аз рӯи ҳуҷҷат гирем агар бӯстонсарои фурӯшӣ дар деҳаи тезгари боло ноҳияи рӯдакида дохил мешавад. Дӯстони азиз, назди шоҳроҳи душанбе ваҳдат мебошад. Тамошобинони гиромӣ, мана ҳамин гуна ҳавлӣ ҳаст. Дӯстони азиз, ба се қисм тақсим карда метавонем 7 сотиқ замин мебошад. дар умум 9 дар хона дорад. Дӯстони азиз, бо диққат гӯш кунед. якум бино истиқоматӣ, дуюм бино ва сеюм бино. дар якум бино дӯстони азиз, дар якум ошхонааш ҳамом 3 дар хона ошхона, дар дуюм ошхонааш 4 дар хона ва ҳоҷатхона ва ҳамом. дар дуюм бинои истиқоматӣ падвал, дар падвал 2 ҳуҷра, дар якум ошхона 1 ҳуҷра коридор, дар дуюм ошхона бошад 1 ҳуҷра истиқоматӣ ва балкон, яъне дар инҷо 2 дар хона ҳаст ва ин бошад бинои иловагӣ. дар ин бино 1 2 3 4 ҳуҷра ҳаст. Дӯстони азиз, ҳавлӣ 3 та дар дорад. якум дарвоза, дуюм дарвоза ва ин бошад дар. метавонед ҳавлиро харидорӣ карда, дӯстони азиз, ба 2 қисм тақсим диҳед. мисол, аз мана ҳаминҷо деворро кунеду ин қисм алоҳида мешавад ва ин дуюм қисми ҳавлӣ мешавад. ё ин ки метавонед ҳатто ба 3 қисм ҳам тақсим диҳед. Дӯстони азиз, тақсим кунед, яъне аз мана ҳаминҷо девор кунед. Дӯстони азиз, чунки дар онҷо дарвоза ҳаст, мана ин хеле маҳкам мешавад. якум ҳавлӣ, аз инҷо метавонед маҳкам кунед дуюм ҳавлӣ ва мана ҳамин аллакай худаш сеюм ҳавлӣ мешавад. яъне имконияти ба 3 қисм тақсим кардани ин ҳавлӣ ҳаст, чунки 4 кунҷа мебошад ва 3 та дарвоза дорад. 2 та дарвоза, 1 та дар. нархаш бошад, дӯстони азиз, дар умум нархи ҳамаи ҳавлӣ 700 000 сомонӣ мебошад. лекин метавонед қисм ба қисмам харидорӣ кунед. Дӯстони азиз, 2 қисм алоҳида фурӯхта мешавад. 3 сотиқи ҳамин ҳавлӣ 319 000 сомонӣ, 4/10 3 сотиқи дигараш 425 000 сомонӣ. Дӯстони азиз, дар умум 7/10 3 сотиқ замин ҳамаи ҳавлӣ 700 000 сомонӣ. лекин агар хоҳед қисм як қисми алоҳидаи ҳамин ҳавлиро харидорӣ кунед, 3 сотиқаш 319 000, 4/10 3 сотиқаш 425 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, чӣ саволе ки доред, занг занед, пурсон шавед, маслиҳат кунед. То боздид, барои кор